Салому алайкум, бародари азиз. Магазини Арзон Маркети шаҳри Москва, метрои Сходнинская. Имрӯз мошинкаҳоро обзор мекунем. Бисёр президент ки мошинкаҳоро обзор кунем. Мошинкаҳое ки мошинкаҳои бақувватанд. Мошинкаҳо бисёре, бародаро, выбор ша дидестенем ҷода. Мисол, чанд намуд мошинкае дар пуштум, чанд намуд мошинкае. Ана яке аз мошинкаҳое ки беҳтарини беҳтаринай, бисёриҳо мешиносанд. Айне мошинка касе гирифтага, гарантияш қатӣ девонаи девонай, лезвия ш керамика. Хоб, дута батарея дора, бародаро. Ана полный комплект, дута батарея, батарея дополнительный дора. Мисол, иша заряду шишуша мемона. Ина полный комплект, бародаро, ҳамаи чиз дора: насадка, посадка, хоб, ҳамаи чи. Худи лезвие ош керамика, айҷа регулировка меша, инҷа то 2 миллиметра пасту баланд меша лезвие ош, лезвия ш дер кун меша. Худи мошинка беҳтарин мошинка, зурай, конкретный, гарантияш қатӣ. Ана я нархаш 1990 рубл, керамикай, бародаро. Ана и дуюмаш ай фирмаи Вегерай. Иам ҳамаи чӣ дорад дар комплекташ, ҳатто то ана чизоша, то насадка, посадка ҳои ҳамаи ҷоша дора. Хоб, нишон дода мегзарем сразу. Ина насадка ҳош, чанд намуд насадка дора барои гӯшу биниву ҳамаи ҷо. Ана худи мошинкаам, мошинкаш гарани бақувватай, оҳаниай, корпусуш коркуниш, зарядка надоштай. Ана айҷа алиш меша, просто поёнш мекунӣ, насадка ш алиш мекунӣ. Дар комплектш ҳамаи чиам дора: ина насадка, посадка, нихали даже подставка ву халтачаву на чанд намуд насадка ву посадка, ҳамаи чи дора. Короче, ия нархаш 1990 рубля ишам. Ана иш, ина иш мошинкаи дутагай. Иша бировардан камтар вақти зиёда мегира иш. Короче, на комплект чам нишон дода мегзарам: қайчи, насадка, насадка и бисёр калон, майда, мисол, шона, фартуки, даже барои, в общем, барои одамое ки мӯи сар паст мекунанд, беҳтарин чиза, гарантияш қатӣ. Анаи ай ов наметарса мошинкаош, дута мошинка дора дар комплектш, дута мошинка, ай ов наметарсан, спокойно. Баъди мӯи сарато вай карда шушта, мисол, гирифтен, ана метавонед ки мақсад гиред, спокойно бушӯен мошинкаро, бародаро, спокойно. Нархш ҳамагӣ 2990 рубл, 2990 рубл, беҳтарин мошинка. Хоб, Самсунга баъд пурсида буда, Самсунгам омад. Миқдорш хеле десоха бисёр нест, камай, я 15-20 дона где-то. Ана нархш 128 гигабайташ 13 990 рубл, як сол гарантия дорад. Чӣ хеле дидесте, оригинал, оригинал ай, бародаро, запечатанный, ай тарафи Самсунг запечатанный, официальный, як сол гарантия дорад. Телефонҳои мо ҳамаш оригинала, як сол гарантия дорад. Ки чӣ саволе дошта боша, метавонед ҳамин номерои рӯи экран да ҳамҷа мемонем дар видео. Хуб, аҳамияте, ҳамин номеро да метавонед занг занед спокойно, любой саволтонда ҷавоб метиҳем. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои беҳтарин ба самти Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигар ҷо. Саломат бошед, Худо нигаҳбон.